дуруд бинандаи азиз, навори навбатиро мо дар мавриди нобуд гаштани яке аз ёдгориҳои таърихӣ дар Ҳиндустон мебахшем, яъне Бабри масҷид. Бабри масҷид соли 1527 ва ё соли 1528 бо амри аввалин императори муғултабор Бобур дар Ҳиндустон сохта шуда, то соли 1940 масҷиди мазкур Ҷанмазҳон ном доштааст. Масҷид яке аз калонтарин масҷид дар иёлоти Уттар-Прадеш ба ҳисоб меравад, ки мусалмонони он беш аз 31 миллиони аҳолии онро ташкил медиҳад. Масҷид 6 декабри соли 1992 аз ҷониби ҳудудан 200 000 ҳиндуи миллатгаро ба қавли худашон миллӣ хароб карда мешавад. ба пиндори ҳиндуҳо дар ҷои масҷиди мазкур қасре будааст, ки Рам, қаҳрамони асосии Рамаян ба дунё омадааст, ки ҳиндуҳо онро воқеияти таърихӣ меҳисобанд. тахриби масҷиди таърихии Бабрӣ боиси бархурди шадиди мусулмонони ҳиндуҳо мегардад, ки дар натиҷа 2000 мусалмон кушта мешавад. дар 25 километрии масҷиди вайроншудаи таърихии Бабрӣ санги асоси бинои нави масҷиди Бабрӣ гузошта мешавад. дар ҷои масҷиди таърихӣ бошад, ибодатгоҳи ҳиндуҳо сохта мешавад. ҳангоми маросими гузоштани санги асос, сухангӯи фонди фарҳангии ҳиндуисломӣ Ахтар Ҳусейн мегӯяд, ки моҷаро атрофи масҷиди Бабрӣ хотима ёфт. ногуфта намонад, ки раванди тағйири номҳо ва ба ибодатгоҳи ҳиндуҳо табдил додани маконҳои таърихӣ идома дошта, гурӯҳе аз ҳиндуҳои ба истилоҳ миллӣ тасмим доранд, ки Тоҷмаҳалро табдили ном кунанд ва масҷиди Қувватулисломро, ки таърихи ҳазорсола дошта, ҳамчун масҷид фаъолият надорад, ба будхона табдил диҳанд. ин буд маълумоти мухтасар дар бораи яке аз ёдгориҳои таърихии 500-солаи Ҳиндустон, ки аз байн рафтааст. дар мавриди табдили ном кардани Тоҷмаҳал ва ба ибодатгоҳи ҳиндуҳо, яъне будхона табдил додани Қутб-Нанор ва масҷиди Қувватулислом, ки дар замони Муҳаммадғурӣ тахминан 1000 сол пеш сохта шудааст, маълумот хоҳем дод. Мадруд то наворҳои оянда.